ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Агар ба шумо ё ба шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худро тавсия медиҳем, ки аллакай тӯли чанд сол мешавад, ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои комфортни ба роҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ҳамроҳии ин дӯстони мо граница гузаред. Ин бародарони мо ҳамарӯза дар хизмати ҳамватанонанд. Чемпиони пешинаи UFC Камару Усман ният дорад, ки зидди Ислам Махачев муҳорибаи унвонӣ гузаронад. Ҳамаи чиз оддӣ аст. Баъди муҳориба зидди Дюплеси ма зидди Шон Стрикланд ё ин ки Ислам Махачев ҷангидан мехоҳам, агар ки Ислам ҳоло ҳам чемпион монад. Албатта ки ман муҳориба зидди Махачев мехоҳам, на ба он хотире ки ин муҳориба осон аст ё ягон чизи дигар, а ба хотире ки чанд муддат пеш мо дар ин бора гап зада будем ва оиди ин муҳориба овозаҳо буданд. Лекин мутаассифона қарори охирро ташкилот мебарорад. Онҳо қарор бароварданд, ки ҳозир варианти беҳтарин барои ман муҳориба дар вазни миёна аст. Ман аллакай дар ин вазн баромад кардагим ва бо чемпиони пешинаи ин вазн муҳориба гузаронидаам. Аз ҳамин сабаб муҳориба зидди Дюплеси варианти хуб аст. Лекин ин роҳро роҳи осон номида намешавад. Фикр намекунам, ки дар ин вазн ҳамаи чиз осон аст, махсусан вақте ки ҷангварони топ 5 ин вазнро ба назар гирем. Ҷаред Кананир, Насруддин Имавов, Кайо Боралё, ҳамаи онҳо бениҳоят хатарноканд. Ба монанди ҷангварони вазни миёна Карлос Пратес, Майкл Моралес ва дигарон, гуфтааст Усман. Хотиррасон мекунам, ки Камару Усманро аллакай шаби 18 ба 19 июл муҳориба зидди Дрикус Дюплеси интизор аст, ки муҳорибаи онҳо дар вазни миёна мегузарад. Худи ҳозир чемпиони вазни миёна Шон Стрикланд аст. Ана чемпиони вазни миёна бошад Ислам Махачев аст, ки ӯро муҳориба зидди Иен Гери интизор аст. Ва биёед мебинем, ки рақиби пешинаи Ислам Махачев Чарлз Оливейра оиди ин муҳориба чӣ суханҳо гуфт. Гери аз он ҷангвароне ҳаст, ки доимо аз рӯи нақша кор мекунад ва ягон вақт таслим намешавад. Маҳз аз ҳамин сабаб ман ба ӯ боварӣ дорам. Ӯ ягон вақт аз нақшаи худ намебарояд. Ӯ ба муҳориба мебарояд ва ба пуррагӣ аз рӯи нақша кор мекунад. Ана барои чӣ ин шахсро бояд ҷиддӣ қабул кард. Ба охирон муҳорибаҳои ӯ назар кунед. Ӯ рақибонашро шикаст дод, чунки онҳоро маҷбур кард, ки бо қоидаҳои ӯ ҷанганд. Барои ҳамин ман дар ҳақиқат боварӣ дорам, ки ин дафъа низ ӯ ин корро карда метавонад, гуфтааст Оливейра. Хотиррасон мекунам, ки Иен Гери тӯли чанд муддат мешавад, ки дар зери дасти мураббии Чарлз Оливейра якҷоя бо Чарлз Оливейра тамрин мекунад ва чӣ гуна ки мебинем Оливейра ба ғалабаи ҳамдастаи худ боварӣ дорад. Хотиррасон мекунам, ки муҳорибаи унвонӣ байни Ислам Махачев ва Иен Гери рӯзи 15 август дар Амрико дар турнири UFC 330 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир мешавад. мураббии машҳур, мураббии легенда UFC Ҷорҷ Сен-Пьер Фираз Захабӣ боварӣ дорад, ки худи ҳозир агар Ҳабиб Нурмагомедов ба муҳорибаҳо баргардад, пас ҳамаи ҷангварони вазни сабукро шикаст медиҳад. Ман фикр мекунам, ки ҳозир Ҳабиб дар беҳтарин формаи худ қарор дорад. Ман боварӣ дорам, ки ӯ ҳоло ҳам ҳамаи ҷангварони вазни сабукро худи ҳозир шикаст дода метавонад. Агар Ҳабиб бо Топурия 5 раунд меҷангид ва баъд ҳамон бегоҳ боз 5 раунди дигар зидди Гейҷ меҷангид, ҳатто дар чунин ҳолат ҳам ман ба ғалабаи ӯ боварӣ дорам, гуфтааст Захабӣ. Ва дӯстон, худи Ҳабиб низ дар охирон интервюи худ гуфт, ки айни замон дар қуллаи баландии карьераш қарор дорад. Одамо фикр мекунанд, ки қуллаи баландии карьераи ман 2018-2020 сол буд, лекин ҳамон вақт қуллаи баландии карьераи ман набуд. Соли 2020 дар синни 32 солагӣ ман карьераи худро ба анҷом расонидам. Яъне болоравии ман нав оғоз шуда буд. Худи ҳозир греплинги ман сахт зуртар шудааст. Дар соли 2026 греплинги ман аз соли 2020 дида зуртар аст. Ҷисман ҳозир ман аз пештара дида бақувваттарам ва дар зал ман бо беҳтаринҳо, бо чемпионҳои ҷаҳон гӯштин мегирам ва зидди онҳо бартарӣ дорум, гуфтааст Нурмагомедов. Ва дӯстон, дар ҳақиқат бисёри мутахассисон чанд маротиба қайд карданд, ки Ҳабиб Нурмагомедов карьераи худро бар вақти бад ба анҷом расонид. Онҳо боварӣ доранд, ки агар Ҳабиб боз баромадҳои худро идома медод, боз бисёр ғалабаҳо ва рекордҳои нав гузошта метавонист. Ба фикри худи шумо дӯстон, агар Ҳабиб боз 2 ё 3 соли дигар баромад мекард, чунин ҷангварон ба монанди Топурия, Царукян, Оливейра ӯро манъ карда метавонистанд ё не? Фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.